салом дӯстон, равзанаи трансфери Кайҳоски ба анҷом расид, аммо баъзе аз хабарҳои он нав рӯи об баромаданд. Як маълумоти муҳим ба хари Кен рабт дорад. Тавре маълум аст, капитани мунтахаби Англия тобистон ният карда буд ки аз Тоттенхем биравад. Дар бо мегӯянд ки нияти нек ними давлат, аммо ба Кен ин масъал кӯмак накард. Мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, имрӯз дар топ 5 чемпионатҳои Аврупо бозиҳои басо ҳам ҷолиб мегузарад. Арсенал, Ливерпул, Атлетико Мадрид, Интер, Манчестер Сити ва дигар дастҳо рақобат доранд. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x ба онҳо кайфсинтҳои баланд пешниҳод мекунанд. Агар шумо дар 1x аккаунт надошта бошед, то бахтатон барандӣ кард, зеро ба ҳамаи он нафароне ки бори аввал регистратсия мекунанд бо промокоди серноки мо MG0777 дар аввалин пардохт то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Маълум мешавад ки дар дохили Англия на танҳо Манчестер Сити, балки Челси ҳам ба ҳамлагари англиз Харри Кен мароқи хуса зоҳир кардааст. Манчестериҳо пас аз харидани Ҷек Грилиш дар талоши он буданд ки Кенро ҳарчи зудтар ба сафи худ биёранд. Президенти дастаи Тоттенхем Даниэл Леви аз он тоифаи одамоне ҳаст ки футболбозони худро дар чунин ҳолатҳо ба азобу шиканҷа рӯбарӯ мекунад. Кен яке аз онҳо шуд. Ҳамлагар гӯё дар маҳбасхонаи Лондони Шимолӣ қарор дошта бошад. Футболбози 27-сола барои тарки Лондон корпартоӣ кард. Ӯ чанд рӯз баъд тамринҳо ҳозир нашуд. Ин як нав эътироз аз ҷониби Кен буд. шӯришҳои ӯ натиҷа надоданд ва футболбоз маҷбур шуд боз ба ҳайати Тоттенхем пайваст шавад. Леви ҳар рӯзи наомадани Кенро ба дафтарчааш қайд карда ӯро ҷарима баст. ҳамлагари 27-сола ду интихоб дошт: Челси ва Манчестер Сити. То тобистони соли 2022 ҳуҷумкунанда сари ин ду даста андеша хоҳад кард. моҷарои асосии масъала дар сатҳи хоҳиши дастаҳо барои харидани футболбоз мебошад. Манчестер Сити бо амалҳои худ дар бозори трансферӣ собит кард ки бозингари англисро дар хати ҳамлаи худ Кайҳоски дидан мехоҳад. Челси бошад мисли манчестериҳо фаъол набуд. Томас Тухел иқрор шуд ки воқеан ҳам Челси бо намояндаҳои Харри Кен гуфтушунид анҷом дод. ҳамин нуқта баъз аз то мо пай барем ки Челси ба ҳамлагари марказии Тоттенхем диққати хуса дошт. Тухел бо пешниҳоди харидории Кен то ба назди Марина Грановская нарафт. онҳо ба харидории Лукаку банд буданд, аммо лондониҳо ба андешаи харидории ҳамлагар нуқта нагузоштанд. ҳамчунин гап сари он меравад ки президенти Тоттенхем Даниэл Леви варианти фурӯхтани Кенро ба Челси бисёртар меписандад. лондониҳо мехоҳанд дар шартнома Теми Абраҳамро ворид кунанд ва ӯ дар Тоттенхем мавқеи Кенро мегирад. ин нақшаҳо дар сари Леви чарх мезананд, лекин хоҳиши худи Кенро кӣ гӯш мекунад? ӯ ки дастпарвари Тоттенхем аст, оё ба дастаи дигари шаҳри Лондон гузаштан мехоҳад ё ин ки не? мақсади асосии Кен ҷоизаҳоро ба даст овардан аст. дар ҳамин шабу рӯз ҳам Челси ва ҳам Ман Сити имкониятҳои беҳтарини ғолибшавӣ дар ҳамаи фронтҳоро дорад. пас сухани охиринро Кен хоҳад гуфт. то тобистони дигар Кен вақт дорад ва ӯ метавонад ба қарори дуруст биёяд. кам ҳолатҳое мешаванд ки намояндаи Барса ба тарафи душмани асосии Реал Мадрид суханҳои гарму мулоим гӯяд. яке аз камтарин ҳолатҳоро мо шоҳид шудем. ноиби президенти Барса оид ба иқтисод дар пеши Флорентино Перес қоил шуд. кори Пересро ин намояндаи Барса бо як калимаи вау баҳо дод. Реал воқеан ҳам қудрати харидани Холланд ва Мбапперо дорад. Перес дар чунин шароити мушкил аз уҳдаи кор бо сарбаландӣ баромад. ман дар пеши ӯ кӯлоҳ аз сар мегирам. дар чунин шароити вазнин Перес аз ҷиҳати молиявӣ Реалро дар сатҳи хуб нигоҳ дошт. ишора кард ноиби президенти Барса оид ба иқтисодиёт. Реал барои харидани Мбаппе то 220 миллион евро пешниҳод кард, яъне онҳо воқеан ҳам пул доранд. дар ҳақиқат ҳам Реал соли 2022 нияти ҷалби Холланд ва Мбапперо дар якҷоягӣ дорад, вале Барса не. Барса ҳатто Куманро аз вазифа ронда наметавонад, чунки дар ин ҳолат тибқи шартнома Барса бояд ба мутақассиси голландӣ беш аз 20 миллион евро пардохт кунад. Александр Ляказет як футболбози дигаре шуд ки фаъолияти худро барои дастаи шаҳри Лондон қурбон кард. дар Арсенал на ҷойгузини Анри шуду, на бозии худро пайдо кард. 66 гол дар 172 бозӣ дар ҳайати лондониҳо барои ҳамлагари марказӣ натиҷаи на он қадар хуб аст. ӯ соли 2017 аз Фаронса ба Албиони Туманпеш баъси футболбозе омад ки бояд хатои муҳофизаи дастаҳои англисиро титу пора мекард, аммо дар асл як футболбози дигари қаторие шуд ки дигар аз ӯ бӯи умед нест. тибқи хабарҳо Арсенал корро бо ин футболбоз бас хоҳад кард.
муҳлати шартномаи кунунӣ Ляказет тобистони оянда ба анҷом мерасад. Арсенал ба ҳамлагари фаронсавӣ қарордоди навро пешниҳод накард ва дар фикри он ҳам нест. Аз ин бармеояд, ки ҳуҷумкунандаи 30 сола метавонад дар фикри ояндаи худ шавад ва дастаи навро ҷустуҷӯ кунад. Дар мавсими ҷорӣ Александр Ляказет 2 маротиба аз ҳайати захиравӣ ба майдон ворид шуда дар рақобат бо Вест Бромвич гол зад. Бо эҳтимоли зиёд ин мавсими охирини ҳамлагари фаронсавӣ дар сафи Арсенал мебошад. Аммо андешаи мо ин аст, ки аслан худи Арсенал дар ботлоқ хурус шудаву футболбозони дигар қурбон мешаванд, мисли Озил, Арон Ремзи ва дигарон. Маблағе ки Месси дар дастаи ПСЖ ба даст меорад маълум шуд. Ҳамлагари аргентинӣ аз рӯи схемаи 2 ҷамъи 1 бо парижиё шартнома баст. Тибқи шартнома ӯ дар 1 сол бо дар назардошти пардохти андоз 30 миллиони тозаро ба даст меорад. Дар зарфи 3 мавсим маблағи ба дастовардаи Месси 90 миллионро ташкил хоҳад кард. Аммо истед, ин ҳам кам аст. Ҳамлагари 34 сола дар ПСЖ 110 миллион кор хоҳад кард. 20 миллиони дигарро дастаи шаҳри Париж ба Лионел барои садоқат ва вафодорияш пардохт мекунад. Садоқат нарх доштааст ва Месси нархи вафодориро хеле хуб медонад. Ҳамлагари аргентинӣ дар Барселона ҳам барои вафодорияш маблағи ҳангуфро ба даст меовард. Дар шартномаи феълии бозингари 34 сола ин бам воқеан вуҷуд дорад. Дар мавсими якуми ҳунарнамоӣ садоқати Месси ба ПСЖ бепул аст. Дар мавсимҳои дуюм ва сеюм Лионел 10 миллион евро нарх хоҳад дошт. Ба андешаи ман як чизи бемаънӣ аст. Бояд ин банд дар шартномаи тарбиятгирандаҳои клуб қайд шавад ва футболбозоне ки харидову фурӯхта мешаванд ин чиз мантиқ надорад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом бояд донам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гавиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.